KTNK Music. HM Records. روزش مشوا کی مشوا بود مشوا تماما کلمه نمشوا رنگی سولوی پش رنگی اردی ویشی گشناو مایرا دستوتا بشو بشی آدمو به هیچی موندن نموندن به امید چون که دیموغ دیلی ما دورا بوی امید سوی بی ما داتوری سری وست پلانتا شیوری ما و برادروی ما فقط победа تربیه مورا کاتگوریا شبت ده اپریل 23 служил Карлеон Хезе идов натонистым нависта бе допинг расхочи чан стакана коробка добри ҳатто қариб накардам харид дар ҷое нашидам дар чиво пиёнки пирсам дар ҷоем раҳимо дура шумо ай дури туғри тофтем маота я мақсад дорем ага не рафтем ама ба я мақсад ама я мардаки ҳақсад фисад ҳамаш мегзара ай сар ҳамаш сад мешава вақте ҳама дора я мақсад ама ба я мақсад ама я мардаки ҳақсад фисад ҳамаш мегзара ай сар ҳамаш сад мешава вақте ҳама дора я мақсад гирди навои обод наздикои ма қатим ма мехӯрам хидма ба ҳар я нафаси гузаштаги ма гунагори ма пастам ма каси оддиям ма тарафдори дӯстӣ сулҳу ободиям касе қатимон алоқа қат каду қар кард паронданаш заминда заду қобори биқа кард ягон сайти тактика ма намекна таланти мора шумо бандит меген мо сар битемтон бандитора бандидорай зеби гапи чап мекагиш маҳсулота гӯш кина андера яна ишқ таға қати сари якадаем да қурутовем ҷанги дисани ва бахилӣ Game over, welcome business за ақидаҳои пачка да багажи тачка за тарика дестам дачка дачка сартеа иҷа то хатаи мужикора фарёд ки ташкили да акаи ромиз мирзора ама ба я мақсад ама я мардаки ҳақсад фисад ҳамаш мегзара ай сар ҳамаш сад мешава вақте ҳама дора я мақсад ама ба я мақсад ама я мардаки ҳақсад фисад ҳамаш мегзара ай сар ҳамаш сад мешава вақте ҳама дора я мақсад